заминларзаи шадид ва фурӯ рафтани хонаҳо ва аз ҷумла мурдани одамон. оё ин нишонаҳое аз қиёмат аст ё ин ки туркияро худованд задааст ки ин қадар мусибат болои туркия омад? ва барои чӣ айнан ин гуна ҷумлаҳоро мо дар комментарияҳо мебинему мехонем? дӯстони азиз, аз шумо чизе намеравад, танҳо дар ҳамин видео як лайкӣ монед, то ки дигарҳо ҳам аз ин мавзӯъ бохабар шавад. барои заказ кардани доруҳои гиёҳӣ ва харидорӣ намудан, марҳамат, телеграм-канали мо дохил шавед. дар ҳамон ҷо ҳамаи нархҳо ва ҳамаи доруҳо баҳри шумо пешниҳод шудааст. телеграм-канали мо дар комментария закрепит аст. марҳамат, даромада ба ҳазур заказ карда метавонед. ба номи худованде ки бар мо ҷон офарид, сухан гуфтан андар забон офарид. ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз. бар ҳамаи шумо тансиҳатӣ, саломатӣ, хонаободӣ хоҳон ҳастам ва аз ҷумла дуо кунем ки давлати соҳиби истиқлоли тоҷикистони азизи мо доимо тинҷу ором, сулҳу субот поянда бимонад. амин. баъдан барои реклама дашном накунед, ба хотири оне ки мақсад то ки ҳамон бародарҳо ҳам кори худашонро бо воситаи ана ҳамин реклама пеш баранд. бар ҳамаи шумо миннатдор ҳастем ки моро хуб дарк мекунед. бар ҳамаи мову шумо маълум аст ки пас аз заминларзаи шадид ки рӯзи 6 феврали соли 2023 дар Туркия содир шуд, пас аз ин қадар воқеаҳо боз 3 рӯз пеш боз як заминларзаи дигар дар Туркия содир шуд. албатта Туркияву Сурия. ва ин қадар мусибатҳоро мо мебинем ва ба ҷои оне ки дуои хайр кунем, аммо афсӯс баъзе инсонҳое ҳаст ки фақат дашном мекунаду халос. ба хотири оне ки барои чӣ дашном мекунад? барои оне ки имрӯз ин мусибат болои сари худаш наёмадааст. бародарои азиз, ва он касое ки дашном мекунед, ва он касое ки ҳақорат мекунед, ва он касое ки мегӯяд ки Туркияро худо зад, ин қадар филмҳои бемаъне баромад, дигару дигар, хулас аз дин берун шуд. мо ҳаққи ин гуна суханҳоро надорем. ҳар он чизе ки худо хоҳад ҳамон мешавад, на оне ки ману шумо. шояд ки ин мусибатро худованд болои Туркия овард, то ки дигар мардум бохабар шавад, бедор шавад. барои чӣ айнан дар давлати Туркия ва Сурия мо ҳаққи дашном надорем? шояд ки бо сабаби ана ҳамон филмҳое ки онҳо карданд, шояд ин гумон аст. аммо мо танҳо дуо мекунем Парвардигоро ҳидоят кун он касоере ки туро фаромӯш карданд. мо дуо кунем ки Парвардигоро ин мусибатро аз болои Туркия дур кун ва аз ин гуна мусибат аз ту паноҳ металабем. мо ҳаққи ин гуна дуоро дорем, на оне ки фақат дар комментарияҳо навистан. ин бар зарари ҷони мо ҳаст. шояд рӯзе худованд бар мо нишон медиҳад. кинаву бахилӣ, ҳасад бояд мо набарем. ба хотири чӣ ин ҷумлаҳоро? ба хотири оне ки шояд як рӯзе ин мусибат болои сари мо меояд, ана ҳамон инсонҳое ки ҳози ҳамааши перевод кишидагиак медороянд, метонанд ки мехонанд ки шумо чӣ навистед. аз ҳамин сабаб дуои хайр кунед, гӯед ки ин мусибат аз болои шумо дур мешавад иншоаллоҳ. бибинем наварҳоре ки дар сомонаҳои иҷтимоӣ замин меларзад, онҳо дарафт такбир мегану онҳо зуд фақат ла илаҳа илlalloh муҳаммад расулуллоҳ. дар ин ҳолат бисёре мусалмон будани онҳо маълум мешавад, бедор мешавад, онҳо баъд худоро ба ёд меоранд. барои ҳамин мо ҳамеша дар ёди худо бошем ва худованд дар ёди мо бошад ва ҳамчунин дуо кунем ки Парвардигор ин мусибатро болои сари мо наораду аз болои сари давлати Туркия дур кунад. мо ҳаққи таҳқиру ҳаққи дашном, ҳаққи дигару дигар надорем. аммо афсӯс бисёре аз бародарҳои мо инро намефаҳманд. мо фақат намёк медиҳем аз филмҳояшон, намёк медиҳем аз либосҳояшон. худованд вақте ки мусибатро хост болои кадом давлате биёрад, албатта меорад. аз маву шумо намепурсад. албатта паси ҳар як мусибат як ҳикмати илоҳие ҳаст. аммо мо аз ин бехабар ҳастем. барои ҳамин дӯстони азиз, дар комментарияҳо бисёр суханҳои қабеҳ нанависед. лозим нест. вақте онҳо мехонанд мегӯянд ки мардуми тоҷик мегӯянд. аз ҳамин сабаб мо бояд чӯ кунем? дашном накунем. сухани хуб гӯем, мегӯяд сухани ширин
ما را از هلچه‌اش بیرون میکند. سخن بد بر ضرر جان خود ما و شما هست. این زبان از شمشیر دیده تیز است. سخن زخم شمشیر و زخم تیر می رود، اما این زخم زبان باقی می ماند.